Салом алейкум, дӯстон! Чӣ хел мо аз ТикТок пул кор кунем, боз бародарон ман нишон медиҳам. Сайти GetLike беҳтарин сайтай. Фақат ами ТикТока пайваст мекунем, басай, кифояш прибыль. Хоб, чӣ кор мекунем, бародаро? Мои задания медроем, биржа задания медроем, ТикТока интихоб мекунем. Хоб, беҳтарин заработкаи, бародаро, 20 копеек, 20 копеек ҳар як подписаться, 20 копеек, 18, 15, зурай, беҳтарин айда. Пеш аз оне ки, бародаро, мо аз ТикТок кор кунем, мо аккаунт ма пайваст мекунем, аккаунти ТикТока. Яъне ки чӣ хел? Инҷа медроем, добавить аккаунт мекунем, ТикТока выбор мекунем. Хоб, инҷа чо мекунем? Ссылкаи ТикТока мемонем. Яъне чӣ хел? Ҳозир мо, бародаро, медроем аз ТикТок. Вақте дромем, изменить профиль да медроем. Ина инҷа да ки ссылкаи тиктокай ку, tiktok.com@farhodkomilov, ҳамира копировать мекунем, мебуроем, иҷа вставить мекунем, привязать мекунем. Баъди привязать кардан, бародаро, вақте привязать шид, бародаро, тамом, мо метавонем озод аз ТикТок кор кунем. Яъне чӣ хел? Нигоҳ, бародаро, инеми хел рафтан мегирем. Ина нигоҳ, ҳозир, бародаро, инеми хел, бародаро, лайкнуть мекунем, подписаться мекунем, лайк мекунем. Инеми хел, бародаро. Ҳозир чӣ кор мекунем? Выполнить, кадомиш ки остановлена буга, хаёл шуда намекунем. Ина лайкнуть видео медроем, автоматически сайт меброем, проверить, выполнено, дальше мерем, подписаться мекунем, тамом, меброем, проверить, выполнено, дальше мерем, проверить, подписаться, меброем, проверить. Ҳамин хел, бародаро, рафтан мегирем. Ина мисол выполнить метроем, як подписаться мекунем, меброем, аллакай 15 копейка гирифтем. Ҳамин хел, бародаро, фақат ами ТикТок басай, дигароша пайваст накунем. Ина, бародаро, 7 рубли 31 копеек. Ҳамин хел, бародаро, чӣ кардан мегирем? Выводаш реальный вывод мекуна, бефанди фиреб. Мо ҳозир, бародаро, вывод каргиро нишон метиҳем. Ай 100 рубл вывод мекуна. Ҳозир ай ма 7,31 ай, ман вывод карги бидам. Ида, бародаро, ина 7,31 дорам, 202 рубл вывод каргиём. Ина то 100 наша вывод намекунам. Ина 202 рубл вывод каргиём. Вывода медоем, бародаро. Инҷа мега минимум 100 рубл ба Қиви, банковский карта, Паер иноқати метавонем вывод карда. Ина, бародаро, гуфтагиай 100 рубл. Ман 100 рубл надорам, ҳозир вывод карда наметавонам. Ина 202 рубл вывод каргиём. Ина бо инҷада нишон метавад вывод каргиёи маро. Ина переведена, переведена. Ина, бародаро, 101, 101. Хай, комиссия гирифтагиай. Зад сайт конкретно, бародаро, ягон мошенникӣ надорад, конкретно вывод кейсай. Бидорен, ҳама каса сайта кор мекунем. Чи савол шид, дар комментария бинависед.